Самдин бародар кай мебуран клипҳои балечкама чиқта ажда доран кай мебурая зинда боше саломат боше ва қарибӣ иншоалло раҳмон мешавамаш мора не амура каждасем бародар айхитой бояд чиро рӯй кунад камерара камера биёяд дига тамом ҳамаш мешава Самдин надак бародар аҷо омадӣ салому алайкум бародарҷонот ҳамин ҷоя аҷо пайруд мукалдан барои ҳамин кино синемакунӣ хай дидаасем бародарот кино пранк мранк ҳамин бачаҳоқати ҳамаш иншоалло раҳмон ва қарибӣ мешавад мо барои ҳамун диштат кин дидем ҳамаш 100% насиб кабуша мешаванд давай салому алайкум бародарони азиз чӣ хеле ки шумо хоҳиш карда будед на бародаро ва қарибӣ як кинои тоҷикӣ мебирояд бародаро интизор шавед шумо тамошо кунед фақат ҳаловат баред кино пранк любой чӣ камера мекунед фақат тамошо кунед бародарҷонот ҳамин лайкаем та бизанед таба бизанед лайка чинг аст на зангулара як хвала бигиб шапр карочи фаҳмидӣ аммо биза карочи ҳамаш мешава иншоалло ҳама да бароли кор зиндагӣ саломатӣ обод бошед